Ассалом, духтарако сазае назен саломати хубай. Ирӯз медонен пеши апай муҳаббат омадагием. Ҳама қадар буракои хушрӯ бисёр доштиян, қиртапочаҳои тоҷикӣ бисёрай. Марамад аз якта ба якта маш мода нишон метим нархош кати мефаҳмонам. Нархошон медонен намхе қиртапочаҳои фасон доран 70 сомонай бовар мекунен. Ина марамад аз якта ба якта абзор мекунем касе да дар корай биёен. Омада натонен бинависен шона доставкатон мекунан. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза ина 9 қатор. Якм одам мешава 9 қаторда биёин духтарако рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен. Дар ҷои апай муҳаббат анами хел ва яком омадай духтаро киртакои фасон диден чӣ хел хушрӯчаян. Нархшон боша медонен чанд сомай 130 сомон. Анаи модел ҳаст иш боша 130 сомона. Иш 140 130 ҳо. Иш 140 сомон, иш 130 сомон. Марамад духтарако дар кортон боша ина киртапочаҳои фасон двойкои хушрӯ бисёрай. Мана абайни стило ҳаст. Ё 100 сомон. Ана ё 100 сомони. Иқанас тамошобино нигоҳ кунен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор даян 7 дарвоза. Киртора диден чӣ фасонай 100 сомон 7 дарвоза мешава 9 қатор ҷои апай муҳаббат. Ма рақамашона мемонам касе омада натона ёки духтаро наворда хушрӯ надеста бошен бинависен ина минора ҳамаша расмоша мепартоян тамошо кунен интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунан. Киртапоча мепурсен духтаро марҳамат паплинакои фасон киртапочаҳои хушрӯ дар ҷои апай муҳаббат ҳастай 100 сомон шудага. Ина сангча дора инаш боша без сангча. Киртапочаҳои фасон модели вай хел солнышка духтага чанд расветка дора. Марамат 100 сомон кардаган кадомиша мегирен 100 сомон. Иҷа 3D шам ҳастай. Манахе гулои дубайскишам аст. Ҳамаш 100 сомон. Баъдан яки ҳози зарда нишон додам ко ина сирхшам ҳаст. Бинен чӣ хел хушрӯчаян киртапочаан. Борошон бисёрай духтарако шумо нависен расмоша мепартоянд тона тамошо карда интихоб кунен. Ина 3D ра бинен духтаро чӣ хел хушрӯ. Анаи 3D-оям 100 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор ҷои апай муҳаббат духтарако ҳатман омада аз наздик тамошо кунен. Анами хел двойко омадагиай духтаро бинен чӣ хел фасонан чанд планино Ё 120. 120 сомонай двойкача иққа паплинаш мулоимаки хушрӯае духтаро марамат сафед сиёсафедаш аст анаиш аст бо анаи гилаш астай. Хулоса двойкаян 120 сомон. Мана марҳамат ази двойко қисми болодам ҳаст гили анор. Эйнаи тигротон чанд сомай иққа хушрӯ? Ини тигромон халато ино 180 я 150 ман. 150 сомон. Анаи киртотон чи киртои дона бисёр доштаян духтарако биёе. Любоши 120 ҳо болохошам нишон. Нигоҳ кунен болора бинен чӣ хел кирта бисёрай. 120 сомон. Бисёри ҳами боро 180 сомай 150 сомай. Ҳозир ина дидена чанд сомонӣ кардаган. Биёен духтаракои азиз ина тамоми намуди киртора аз ҷои апай муҳаббат пайдо мекунен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор даян марамат 7 дарвоза 9 қатор. Як бураки фасон омадай духтарако нигоҳ кунен ҳам остинои 3/4 дора ҳам остинои дароз марҳамат каседа дар корай 130 сомонай ҳамха паплинакаш хушрӯай духтароира бинен 130 сомон ази ранги кабучам ҳастай марҳамат остин дароз остин калта кадомиш дар корай размеро ҳаст биёен пеши апай муҳаббат анами намуд новинкои фасонак доранд 130 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор даян ина якм одам як буракак нигоҳ куненда киртои фасон двойкои хушрӯ киртапочо либос бисёрай дар ҷои апай муҳаббат ба ҳазур биёен иҷада моделои очагиам астай барои духтаракоям астай хулас ҳама намуди киртораву двойкора паплинакои хушрӯра меёбен аз ҷои апай муҳаббат. Инаи двойкотон чанд сомай? Инаиёям хушрӯ духтаро аминоям 150 сомон. Мана сецве дора наворда хушрӯ надида бошад нависен расмоша партоян духтарако ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Аинаи киртаи тигртон чанд сомай? 130 сомон. Ина 130 сомон. Чӣ тавре гуфтум духтарако бор бисёрай ҳар як таира намеша нишон дода дона ба дона шумо бинависен кадомеша ина ман умумӣ када нишон додистам кадомеш ки маҳқултон шидай скриншот кунен партоен. Ана инора диден духтаро 120 сомон ино заказной киртапочаи тоҷикона беҳад хушрӯ. Нависен бо маълумоти бештар аз хучон пайдо кунен.
اینا دخترکا کرتاپوچه هم قفسان یافتم عجایبات های دخترکا نگاه کنن پاپلینک مرحمت 70 سومون های دیدن کاکت کدورا که خشرو کرتاپوچه 70 سومون کسی که باز یوترک میگیره اینا ارزان میشوه نه مرحمت کسی در کارای جای اپای محبت بیان بروی نو بسیار آوردگن 70 سومون دیگه گلوش هم هست من ای گلاکوش نگاه کننده چه خشرو چه بعد میدونن اینا 70 سومون های انا اینا باشد 50 سومون های ایجا دویکوی 50 سومون های من بسیار دارن قیار کتوی خشرو نگاه کنن دخترکا یارک رسبت کوش فاسون تا 60 از میرسه همگی 50 سومون در جای پای محبت بازار کاروان طرف تیلو بازار مرحمت بیاین طرف تیلو بازار میبینن دخترکا هفتم دروازه نهم قطار مرحمت منم اینا همش 50 سومونی ای دیدن دخترکا 50 سومون اینا دخترو چی سوال دارین چیزی که نفهمیدن یا که دست افکا میخواهن حتما اپای محبت نویسین رقمو هست در روی اکران